президенти тоҷикистон эмомалӣ раҳмон рӯзи 5 май дар як гуфтугӯи телефонӣ бо раиси вилояти суғд раҷаббой аҳмадзода амр додааст ки тамоми манзилҳои дар ҷараёни муноқишаи ахир дар марз бо қирғизистон харобшударо дар як моҳ пурра барқарор кунанд ва ба оилаҳои қурбониёни ин муноқиша ёриҳои моддиву молиявӣ расонанд. хадамоти матбуоти президенти тоҷикистон гуфт дар ҷараёни ин суҳбати телефонӣ ибтидо раиси вилояти суғд ба эмомалӣ раҳмон дар бораи тадбирҳои то кунун андешидашуда барои барқарор кардани манзилҳои харобшудаи мардум ҳисоб дода, аз ҷумла иттилоъ додааст ки ситоди корӣ дар шаҳри Исфара ва ноҳияҳои Бобоҷон Ғафуров ҷиҳати барқарорсозии хонаҳои истиқоматии минтақаҳои назди марзияш шабонарӯз фаъол мебошад. эмомалӣ раҳмон ба навбати худ ба Раҷаббой Аҳмадзода дастур додааст ки мунтазам аз аҳволи оилаҳои осебдида бохабар шуда дар муддати як моҳ тамоми манзилҳои истиқоматии харобгардида ва осебрасидаро пурра бунёду барқарор созанд ва бо маводи зарурии рӯзгор таъмин намоянд. президент ҳамчунин ба раиси вилояти суғд супориш додааст ки ба оилаҳое ки бар асари муноқишаҳои марзии охири моҳи апрел соли 2021 наздикони худро аз даст доданд, кӯмакҳои моддию молиявӣ бирасонанд. раҷаббой аҳмадзода ҳамчунин муваззаф шудааст ки рафти иҷрои супоришҳои эмомалӣ раҳмонро зери назорати қатъӣ гирифта, аз ҷараён ва натиҷааш дар муҳлати муайянгардида ба ҳукумат ҳисоботи муфассал ирсол кунад. ба ҳисоби пешакии Кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи Тоҷикистон дар ҷараёни нооромиҳои рӯзҳои 28 ва 29 апрел дар марзи Тоҷикистон бо Қирғизистон дар Исфара 14 хона пурра ва 2 хонаву 1 иншооти ёрирасон қисман сӯзонида шуда, дар диҳаи Овчиқалачаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 1 хонаву 1 мактабро қисман сӯзониданд. мақомоти Тоҷикистон расман шумораи захмиёни кушташудаҳо дар ҷараёни муноқишаи ахири марзиро нашр накарданд, вале ахиран як манбаи Азия Плюс гуфт аз ҷониби Тоҷикистон 19 нафар ба ҳалокат расида, 88 нафар ҷароҳат бардоштанд. ҷониби Қирғизистон дар бораи ҳалокати 34 ва ҷароҳат бардоштани 149 шаҳрвандаш ва сӯзонидани 78 хонаву 10 нуқтаи фурӯши маводи сӯхт, 8 мағоза, 2 мактаб, 1 боғчаи кӯдакона, 1 идораи пулис, 3 постгоҳи марзбонӣ ва 1 бонгоҳи тиббиро хабар додааст.